ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман ҳастам ранги ҳарвақта Рамазон. Аз ҳамин канал боди хатар видеонаворо то охирша тамошо мекунем. Бохабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз ВАЗ 2101 саркардагӣ то Toyota Camry мебошад ки шумо бисёр интизорашон ҳастед. мошинҳои шумо мекофтен? Надеюз фикр мекунам ки ҳамиҷадам ҳаст. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 154 сомонӣ. дӯстони азиз, касоне ки дар канали мо обуна шидагӣ неста, обуна шава. имо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёр интизорашон будед, бисёр бародароно заказ кардагӣ буд аз амон мошинҳо. якум мошини фурӯшии мо мебошад Hyundai Avanta, ки соли бароишаш 2007 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. Абиём моторш 1.6 литрае ки сӯзишвориш бензинае, коробка передач автоматикае, нархаш 69000 сомонияе. рангаш сафед мебошад, кузаш сидан аст, салонаш кожнӣ мебошад. мошин ҳама ҷош 100% ягон камбудӣ надорад. балонош 90, сидени абагреф мебошад, мултирул мебошад. моторш простоя, ҳамаи наворода дорад. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, имо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. дуюм Opel Astra G, соли бароишаш 1998 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. абиём моторш 1.6 литр мебошад ки сӯзишвориш бензин газае, коробка передач механикае, нархаш 33000 сомонияе. рангаш серебристияе, кузаш хачибег мебошад. мошин 4 электропакет дорад, кондисионер дорад, расход надорад. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. сеюм Hyundai Solaris 2015 мебошад. солаш дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе ки абиём моторш 1.6 аст, сӯзишвориш бензинае, коробка передач механикае ки нархаш 115000 сомонияе. пробегаш 5000 километр мебошад. рангаш кабут аст, кузаш сидан аст. мошин растамошка кардагӣ нестае. мошин ҳама ҷош 100% ягон проблема надорад. навай ай автосалон гирифтагия 15 ноябрда. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, чорум ВАЗ 2106 ки соли бароишаш 2001 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Исфара. абиём моторш 1.6 литр мебошад ки сӯзишвориш бензин газае, коробка передач механикае, нархаш 9000 сомонияе. рангаш кабуд мебошад, кузаш сидан аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, 4 то балони нав дорад. моторш радной мебошад. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, панҷум Opel Hatchback, соли бароишаш 1992 ки дар ҳолати нормални қарор дорад дар Ваҳдат. абиём моторш 1.6 ки сӯзишвориш бензин газае, коробка передач механикае, нархаш 20000 сомонияе. рангаш серебристӣ мебошад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, 4 то балони нав дорад, ходовоиш нав кардагият. документош то 1 январи соли 2020 мебошад. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, шашум
Toyota RAV4 соли барӯшаш 2004 дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Объём мотораш 2.0 литр мебошад ки сӯзишвори бензин аст. Коробка передач автоматика, нархаш 66660 сомонӣ аст. мошин ҳам аҷош 100% ягон камбудӣ надорад. ходовой мотораш ҳамаш 100% аст. губковат кардаги американка. агар харидори конкрет набошед, фақат дар шаҳр гаштага. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, ҳафтум, Opel Astra J дар кузови универсал қарор дорад. соли барӯшаш 1999 мебошад ки дар ҳолати беҳтарин аст. қарор дорад дар шаҳри Ашт. объём мотораш 1.6 литр ки сӯзишвориш бензин газ аст. коробка передачи механика, нархаш 37500 сомонӣ аст. рангаш сабз мебошад. мошин нормалия, ягон камбудӣ надорад. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, касоне ки дар канали мо обуна шудагӣ неста, и обуна шава, и дар видео лайк бовона. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. ҳаштум, BMW Тройка соли барӯшаш 1991 аст. дар ҳолати нормалӣ қарор дорад дар ваҳдат. объём мотораш 1.6 литр мебошад ки сӯзишвори бензин аст. коробка передачи механика, нархаш 13000 сомонӣ аст. пробегаш 130000 километр мебошад ки рангаш сиёҳ аст. кузаш седан. мошин срочно фурӯхта мешавад. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, ноҳум, Hyundai Avanta соли барӯшаш 2015 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём мотораш 1.8 аст ки сӯзишвори бензин аст. коробка передачи автоматика, нархаш 105000 сомонӣ аст ки рангаш сафед мебошад. кузаш седан аст. мошин чихеле ки мебинед тозаак аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 3 камера дорад. обогрев сидений мебошад. салонаш кожни аст. хуллас ҳамаи навороташ кор мекунад. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. даҳум, RAV4 соли барӯшаш 2017 мебошад. дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём мотораш 1.5 аст ки сӯзишвори бензин аст. коробка передачи автоматика, нархаш 89000 сомонӣ аст ки пробегаш 41000 километр мебошад. рангаш сиёҳ аст. кузаш седан аст. мошин ҳама ҷош 100% ягон камбудӣ надорад. тонировкаш қатъи документоши нав кардагӣ мебошад. маслаш қатъи полиш нав кардагӣ. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, 11, Kia Rio соли барӯшаш 2016 аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём мотораш 1.6 литр аст ки сӯзишвориш бензин газ аст. коробка передачи механика, нархаш 115000 сомонӣ аст. рангаш сафед мебошад. кузаш седан аст. айни ҳол дар такси кор мекунад. чихеле ки дидестӣ. мошин ҳама ҷош 100% ягон камбудӣ надорад. чихеле ки мебинед такси задеста. савдо карда мешавад дар пеши мошин. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, 12, Opel Zafira ки як бародар бисёр хоҳиш кардагӣ буд. соли барӯшаш 1999 аст. объём мотораш 1.8 литр аст ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвориш бензин газ мебошад ки коробка передачи автоматика, нархаш 42000 сомонӣ аст. рангаш серебристӣ мебошад. мошин ҳама ҷош 100% срочно фурӯхта мешавад. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз,
13. ваз 2101 соли барояш 1983 мебошад ки дар ҳолати нормалӣ қарор дорад дар иста равшан. Объем моторш 1 литр мебошад ки сӯзишвори бензин газай. Коробка передач механика. нархаш 8000 сомония. рангаш сафед мебошад. кузаш седан аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. балонош навай. техас моторш то охири декабр мебошад. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, 14. ваз 21099 соли барояш 2010 ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ҷабор расулов. объем моторш 1.5 литрае ки сӯзишвори бензин газай. коробка передач механика. нархаш 15000 сомония ки рангаш серебриси мебошад. кузаш седан аст. мошин ҳама ҷош 100%. чихеле ки мебинен орову торо додагият. ягон камбудӣ надорад. срочно фурӯхта мешавад. агар харидори конкрет набошед, рақамош дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, 15. Toyota Camry соли барояш 2018 ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объем моторш 5 литрае ки сӯзишвори бензинай. коробка передач автоматика. нархаш 250000 сомония ки пробегаш 27000 километрай. рангаш сиёҳ мебошад. кузаш седан аст. салонаш кожни сиёҳ аст ки чихеле ки мебинед тоза ҳакай. мошин ҳама ҷош 100%. ягон ҷои задагӣ, пусидагӣ, кандагӣ надорад. дӯстони азиз, 1 сола ҳуҷҷат дорад. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, ин видеонавори мо ба охир мерасад. хайр, то видеои дигар. сарбаланду хонаобод бошед.